Апаи Шукрона старши директори Фаберлик линияи нави хичак шуданиай. Шанс барои занони бо мақсад метавонед дар номерои рӯи экран нависен. Ҳатман шумо да ҷавоб метем, то директорӣ ёрдам мекунем. То званияи директорӣ ҳамаи реклама, ҳамаи чиза дастгирӣ ай тарафи мо шумо да мешава. Ин шанса шумо ай даст. Салому алайкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунанд. Ина мо овардем материалои нав. Ҳама материалои доинги фасон, ина оригинал, якум сорт, ин калошона бинед чӣ хелай. ғавси фасон нарх ҳамагӣ 50 сомон, доставка любой точкаи дунё дорем. Россия, Тоҷикистон, любой ҷош, самолёт, мошин, фарқш нест, роҳӣ мекунем. Номеромон дар рӯи экран. Барои заказ кардан маъқули дилтон навохед скриншот карда мо дар равон кунед, мо ай бора любой ҷо доставка мекунем. Расветкои иё ҳам бисёр ҳастанд. ҳозирашта мо шуморо намунашона нишон медем. бо насиб ягон видеои ояндаи дигада бо давомшам нишон медем. ин нигоҳ кунед. Расветкои фасон гулои нахе хушу дорам. Рамашта. Доставка любой ҷо мешавад. шумо бидроен маъқули дилтонам хе я скриншот карда дар WhatsApp мо равон кунед. номеромон дар рӯи экран ва ҳама вақт кор мекунад. мо ҷошта ҷавоб метем, бора доставка мекунем. ай ҳама и модело сангдоршам дорем. сангдорш дар кор бошад нависем, сангдорш бо нарша гап мезанем. Фасонакай.